нашри навбатии барномаи иттилоотии пайғом аз телевизиони симои шаҳри Панҷакент манзуратон аст. Ассалому алайкум. яке аз омилҳои муҳими рушди боғу токпарварӣ ва сабзу хӯрамгардонӣ ба фаъолияти хоҷагиҳои ниҳолпарварӣ вобастагии калон дорад. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз хоҷагии давлатии фаръии ниҳолпарварии шаҳри Панҷакент дидан намуд. дар паёми шодбошии наврӯзии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бунёди боғу токзор сабзгардонии диёр аз оинҳои муҳими ин ҷашни аҷдодӣ унвон шудааст ва бо роҳнамоии раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар шаҳри Панҷакент низ ҳамасола дар ин самт корҳои зиёде анҷом дода мешавад. раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ бо мақсади ошноӣ бо фаъолияти хоҷагии давлатии фаръии ниҳолпарварии шаҳр аз он боздид намуд. иттилоъ дода шуд ки хоҷагии мазкур аз кӯҳантарин муассисаҳои соҳа буда ҳамасола ҳазорҳо бех ниҳолҳои навъҳои гуногуни мева ва ороишию сояафканро парвариш намуда ба хоҷагиҳои деҳқонию инфиродӣ корхонаи муассисаҳо пешкаш менамояд. барои ин мавсими ниҳолшинонӣ дар хоҷагӣ беш аз 46 000 бех ниҳолҳои гуногунро ба фурӯш омода кардаанд ва то кунун ҳазорҳо бех аз ин ниҳолҳо харидорӣ ва шинонида шудааст. ҳамчунин дар хоҷагӣ парвариши навъҳои барои минтақа наву нодири ниҳолҳо ва тухми онҳо дастрас ва парвариш карда мешавад. зимни боздид аз қитъаҳои ниҳолпарварӣ ба масъулини хоҷагӣ барои роҳандозии парвариши навъҳои нави ниҳол, гул ва буттаҳои ороишӣ, меваю ангур ки ба иқлими шаҳр мутобиқ аст дастур дода шуд. дар сиёсати иҷтимоии давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон беҳтар намудани сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ дар мадди аввал қарор дорад. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо фаъолияти маркази ташхису табобатии шифо шинос шуд. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши дигари барнома. ҳифзи сиҳатии аҳолӣ аз масъалаҳои муҳимест ки дар паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба тавсеяи он таваҷҷӯҳи ҷиддӣ зоҳир шудааст ва иҷрои ин дастурҳо зери назари пайвастаи муовини аввали раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода қарор дорад. маркази тиббии шифо дар шаҳри Панҷакент дар соҳили рӯди Зарафшон дар мавзеи хеле зебо ҷойгир аст. раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ ҳангоми боздид бо рафти табобати беморон таъмиру таҷдиди он шинос шуда ба роҳбарияти марказ ҷиҳати дар муҳлати кӯтоҳ ва бо сифати баланд ба анҷом расонидани таъмири бино муҳайё намудани шароити мусоиди табобат ва истироҳат барои беморон дастур дод. дар суҳбат бо табибони шӯъбаи эндоҷарроҳии беморхонаи марказии шаҳр ки дар бинои марказ ҷойгир аст масъалаи беҳтар намудани шароити кору табобат, расонидани хидмати шоиста ва ҳирфаӣ ба беморон таъкид шуд. раиси шаҳри Панҷакент дар суҳбат таъкид дошт ки мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ҳамаҷониба табибонро дастгирӣ менамояд. гузориши Сабрина Акрам ва Ванек Муҳаммад Мирҷонов. барномаро идома медиҳем. хизмати модарватан барои ҳар як ҷавонмард қарзи муқаддас ба шумор меравад. дар маъракаи баҳории даъват сафи ҷавонони шуҷоъ ва ватандӯст ки ихтиёран хизмат дар сафҳои қувваҳои мусаллаҳро интихоб кардаанд меафзояд. идомаи ин мавзӯъ дар гузориши дигари барнома. хизмат ба модарватан ин қарзи ҳар як шаҳрванди ба нангу ба номуси кишвар аст. ҳимояи марзу бум ва ҳар як порча замини мамлакати азизамон аз вазифаҳои аввалин дараҷаи ҷавонони далеру шуҷои ватан ба ҳисоб меравад. бо қавӣ иродаву шуҷоатмандӣ имрӯзҳо ҷавонмардони шаҳри босонияи Панҷакент сарбаландона ба комиссарияти ҳарбӣ омада худро ба сафи қувваҳои мусаллаҳ номнавис мекунанд. من دعوت شونده سیدزاده شهزاد از جماعت دهاتی خلیفه حسن محله دیوشتی با عریضه پیشنهاد نموده خود میخواهم به صف قوای مسلح جمهوری تاجیکستان داخل شده عین حال در مکتب رانندگی تشکیلات جمعیت مددگار و مدافع تحصیل نموده ایستادم. خدمت به وطن قرض هر یک فرزند جمهوری تاجیکستان میباشد. از جوانان خواهش مینمایم که
биёянд ба ватани худ содиқона хизмат намуда бо сари баланд ба назди падару модари хеш баргарданд. Тоҷикистон мекунам шукри каму бисёри ту, мекунам шукрона аз озарму аз озори ту. аз ту ман сарват намехоҳам, ватан ҳастӣ бас аст, бо хасу хорат баробар зиндагӣ кардан бас аст. яке аз ҷавоне ки ихтиёран ба артиши миллӣ худро номнавис кард, ин ботурзода раҷабмурод ҷаббор мебошад. ӯ мисли дигар ҳамсолонаш дар ташкилоти ҷамъияти мададгори мудофиа дар шаҳри Панҷакент курси кӯтоҳмуддати ронандагиро аз худ мекунад. ман ботурзода раҷабмурод ҷаббор бо хоҳиши худам мехоҳам ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон сафарбар гарда шавам. қарзи ҳар як ҷавон хизмат ба модар ватан аст. бояд гуфт ки имрӯзҳо дар ташкилоти ҷамъияти мададгори мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент зиёд аз 90 нафар даъватшавандагон дар курси кӯтоҳмуддати ронандагӣ ба таври ройгон таҳсил мекунанд ва минбаъд дар ҷузу томҳои қувваҳои мусаллаҳи кишвар бо сари баланд хизмат мекунанд. таҳсил дар курсҳои кӯтоҳмуддати ронандагӣ пурра ройгон буда, маблағгузорӣ аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, аз тарафи ҳокимияти иҷроии маҳаллӣ, ҳокимияти давлати шаҳри Панҷакент маблағгузорӣ карда мешавад, пурра ройгон мебошад. мо вақт дорем омада ҳамин курсҳои кӯтоҳмуддатро таҳсил намоянд то охири даъвата рафта соҳиби шаҳодатномаи ронандагӣ мегарданд ва ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон сафарбар карда мешаванд. барои насли ҷавон яке аз муҳимтарин мактаби обутоб хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар аст. маҳз дар ҳамин ҷо ҷавонписарон шуҷоату мардонагӣ омӯхта муқаддастарин арзиши ҳаёт, дӯст доштан ва содиқона муҳофизат кардани хоки поки ватани азизи хешро аз худ мекунанд. тарбияи ватанпарастӣ аз оила, кӯдакистон, мактаб оғоз шуда дар ҷомеа ниҳоят дар сафи артиши миллӣ рушд меёбад. чунони пешвои муаззими миллат сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд ба ҷавонони ба нангу номус ва худшиносу ватандӯст ва ҳар фарди ба нангу номуси миллат муроҷиат карда мехоҳам бори дигар таъкид намоям ки ба мардуми шарифи тоҷик ва ватани маҳбуби Тоҷикистони соҳибихтиёр, инчунин ба хотири ободии сарзамини аҷдодиамон, пешрафти давлати соҳибистиқлоламон, баланд бардоштани обрӯи он дар арзаи байналмилалӣ ва ҳимояи манфиатҳои миллат давлат бо дасту дилу нияти пок ва содиқонаву поквиҷдонона хизмат кардан вазифаи фарзандӣ ва қарзи имониву инсонии ҳар яки мо ва мақсаду мароми ягонаи мост. ман имрӯз дар ташкилоти ҷамъияти мададгори мудофиа имрӯз таҳсил карда истодам ва ман бо хоҳиши худам ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон сафарбар карда мешавам ва аз ҳамсолони худ хоҳиш менамоям ки онҳо ҳам низ омада қарзи шаҳрвандии худро адо намоянд. ҷавонон маҳз тавассути хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ обутоб ёфта, ҳамчун ҳомиёни шуҷои ватан бо сари баланд ба назди волидони хеш бармегарданд. ёдовар мешавем ки санаи 3 апрели соли равон аввалин гурӯҳи ҷавонони синни даъватии шаҳру деҳоти Панҷакент ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон сафарбар шуданд. хушбахтона соли равон шумораи ҷавонмардоне ки хизмати модар ватанро интихоб карданд зиёд мешавад. мо умед мекунем ки ҷавонмардони шаҳру деҳоти Панҷакент бо ифтихори ватандорӣ дар маъракаи баҳории даъват бо сари баланд ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон шомил гардида қарзи муқаддаси шаҳрвандии хешро сарбаландона иҷро менамоянд. дар натиҷаи боронҳои пуршиддати рӯзҳои охир як қатор деҳаҳо, манзилҳои аҳолӣ ва заминҳои кишт зиён диданд. вазъ дар шаҳру деҳоти Панҷакент чӣ гуна аст? дар ин бора таваҷҷӯҳ намоед ба мусоҳибаи мо бо сармутахассиси шӯъбаи раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи граждании ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Имом Муродов. санаи 1 апрел то ҳол дар ҳудуди шаҳр деҳоти Панҷакент боридани борону жола, раъду барқ ба амал омада, дар натиҷаи он ягон зарари моддӣ ба қайд гирифта нашудааст. танҳо санаи 1 апрел дар натиҷаи боридани борони пайдарпай дар ҷамъияти деҳоти Саразм, деҳаи Саразм-2 ба хонаи истиқоматии як нафар шаҳрванд селоба ворид гардид ки хонаи истиқоматии шаҳрванд дар мавзеи соҳи селара сохта шуда ба талаботи меъёрии сохтмонӣ ҷавобгӯ намебошад.
бинандагони азиз, дар робита бо тағйир ёфтани обу ҳаво дар рӯзҳои охир шумоёнро бо матни барқияи кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд шинос мекунем. мутаваҷҷеҳ бошед. раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ дар вилояти Суғд ба таваҷҷӯҳи аҳолӣ мерасонад ки то санаи 7 апрели соли 2023 бо сабаби ба амал омадани боришот дар минтақаҳои кӯҳи шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд хавфи тармафароӣ ва омадани сел боқӣ мемонад. бо мақсади пешгирӣ намудани ҳолатҳои фавқулодда бо ҷалби аҳолии ҷамоатҳои деҳот чорабиниҳои пешгирикунандаро ташкил намуда корҳои зеринро аз ҷумла тоза намудани захбурҳо ва каналҳои дар назди деҳаҳои аҳолинишин мавҷуд буда, инчунин тоза намудани ҷойбуру обравҳои назди ҳавлигӣ гузаронида шаванд. дар ҷамоатҳо ва маҳалҳо навбатдории шабонарӯзӣ ташкил намуда минтақаҳои осебпазирро таҳти назорати қатъӣ қарор дода шавад. ҳамзамон тавассути воситаҳои ахбори омма ва операторони алоқаи мобилӣ аҳолиро ҷиҳати дар ин давра безарурат сафар кардан тавассути мавзеъҳои осебпазир, худдорӣ аз шикор ва дигар амалҳои саҳроӣ огоҳ намоед. дар ҳолати рух додани ҳолатҳои фавқулодда фавран ба шӯъбаи раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи граждании шаҳри Панҷакент хабар диҳед. телефонҳо барои тамос 93 880 28 71 92 836 23 33 ва 92 702 85 38. бори дигар рақамҳои телефонро такрор мекунам. 93 880 28 71 92 836 23 33 ва 92 702 85 38. маҷмӯи ашъори нави шоири соҳибэҷоз Абдумалики Абдуҷаббор бо номи Чароғи шаб аз чо баромад? таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши дигари барнома. дар нашриёти ношири шаҳри Хуҷанд маҷмӯи нави шеърҳои шоири ҷавон ва пурэҷози тоҷик Абдумалик Абдуҷаббор Бобаки Суғдӣ бо номи Чароғи шаб ба нашр бирасид. воқеан дар ин китоб беҳтарин шеърҳои ин шоири навовар ҷой дода шудааст ва хонанда метавонад барои худ беҳтарин шеърҳоро дар мавзӯъҳои гуногун пайдо намояд. солҳои охир эҷодоти Абдумалики Абдуҷаббор хеле гуногун буда бештар ба зиндагии ҷавонон ва эҳсосоти худи шоир бахшида шудааст. чароғи шаб метавонад барои хонандагон ҳамеша фараҳу шодмонӣ эҳдо намояд. бинандагони гиромӣ, дар ҳаминҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. барои ҳар яки шумо саломатиро хоҳонем. хайр.